ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамҷорони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. бародари азиз, шаҳри Екатеринбург чӣ хеле ки медонед, ман бисёри вақт кор барои шумо пешниҳод мекунам. Канали мо бо канали фикри шумо бо подписатсия кунед, ҳамин наворо дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайкотро намонед. Шояд як кас ба ҷои кор таъмин мешавад, хохад ин савобаш ба шумо низ мерасад. бародари азиз, кор дорем 2700-2800 разнарабочи ҷои хобаш бепул. Кор дорем хлебзавод барои хоҳаро, барои бародаро, бедокументам ҳаракат мекунем ки гирем. барои хоҳаро ҳаст кор, мисол 2000 ҷои хобаш бепул. худохат ҳаракат мекунем, бедокументам документ кунем, ёрдам кунем, патентатонро платит мекунам. Канали фикри шумо медонед ки мо кор пешниҳод мекунем барои шумо. Як чанамид корҳо дорем. номераи ватсап мо дар зери навор мешавад. як кас мо кор кардааст, номераи офис дар зери навор мешавад. прописка, регистратсия, чизе лозим бошад, худохат дар хизмати шумо ҳастем. дар ватсап нависед. инчунин офиси мо ҳамеша дар хизмати шумо ҳастанд. ҳоҷи Кароматулло, Сулеймова 53. бародари азиз, барои шумо як канала пешниҳод мекунам. дар омода дастгирӣ кунед, подписатсия кунед ва одам каналаш барои шумо кор пешниҳод мекунад дар шаҳри Екатеринбург. мисли канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастанд, ҳаракат мекунанд, корҳои нағз ёфта бошанд, каналашонро мегузоранд. дар омода дастгирӣ кунед.